аз рӯзи аввали маъракаи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ садҳо нафар ҷавонони ноҳияи Қубодиён бо мақсади шомил гардидан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуданд. тавре дар маросими тантанавии гусели даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ зикр гардид, чун анъана ҳамасола теъдоди кифояи ҷавонони ватандӯсти ин ноҳия ихтиёран ба хизмати модар ватан мераванд. дар баробари ҷавонони даъватшаванда бародарон Одинаевон низ баъди хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пайвастанд. бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гашта ба тамоми ҷавонон мегӯям ки онҳо рафтан чунин мисли мо мардонавор хизмат кунанд, ватани худро ҳимоя кунанд, ватани модари худро, ва ба тамоми ҷавононе ки ҳозир ба хизмат сафарбар мешаванд ба онҳо бурдборӣ комёбӣ таманно дорам. имрӯз ҷавонони ноҳияи Қубодиён бо хоҳиши худ омада ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои хизмати ватан модар омодаанд ки рафта ватани худро муҳофизат кунанд. имрӯз дар қисмҳои ҳарбӣ ва шароити имрӯзаи хизмати ҳарбӣ дар як сатҳи баланд қарор дорад ки ин боиси ифтихор аст, боиси хурсандӣ аст. ҷавонони бо нангу номуси ноҳияи Қубодиён имрӯз бо хоҳиши худашон омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда истоданд. роҳбарияти ноҳияи Қубодиён дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба сафарбаркунии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ аз фаъолнокии даъватшавандагон барои омодагӣ ба хизмати ватан изҳори миннатдорӣ намуда, саҳми падару модарон, раисони маҳаллаҳо, ҷамоатҳои деҳот, муассисаҳои таълимӣ, инчунин бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва дигар масъулони марбутаро дар тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва эҳсоси баланди масъулиятшиносӣ дар ҳифзи марзу буми кишвар муҳим арзёбӣ намуданд. мавриди зикр аст ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар барои ҷавонон мактаби ҳаёт ба ҳисоб рафта, маҳз дар солҳои адои хизмати модар ватан аз мактаби бузурги шуҷоату далерӣ гузашта, моҳияти мафҳуми ватану давлатдорӣ ва дигар арзишҳои муқаддасро бештару беҳтар дарк менамоянд. мо мефахрем аз он ҷавононе ки имрӯз як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, ҳуввияти миллӣ доранд, ки имрӯз бо хоҳиши худ омаданд барои хизмат модар ватан рафта истоданд. дар чорабинии падару модарони навазкарон ширкат варзида зимни суханронии худ хизмат ба ватанро қарзи муқаддаси фарзандони хеш дониста, ҷавононро ба хизмати содиқона ва ҳифзи ҳар порча хоки муқаддаси ин сарзамин ҳидоят намуданд. зимни маросими сафарбаркунӣ даъватшавандагон ҷавонон низ суханронӣ намуда назди ҳозирин қавл доданд ки барои муҳофизати Тоҷикистони азиз омода буда ҳама ҳастии хешро баҳри суботу оромии ватани худ мебахшанд. мо бар сари баланду ҳисси ифтихори ватандорӣ ба хизмати ҳарбӣ рафта баъди адои хизмат саҳми худро дар рушду ободии ватани азиз хоҳем гузошт, изҳор доштанд даъватшавандагони ноҳияи Қубодиён. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Қубодиён бо мақсади таъмин намудани ҳавасмандии ҷавонони синни хизматӣ курси ронандагӣ ва курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шуда 70 нафар ҷавонон ройгон таҳсил намуда дар ин рӯз соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ шуданд. маросими даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон дар ноҳияи Қубодиён бо барномаи ҳунарии санъаткорони ноҳия идома ёфта, аҳли ҷамоатчигии ноҳия ба суруду мусиқӣ фарзандони худро ба хизмати модар ватан гусел намуданд.